خراباتور یگان خبری هست شوهم اعتراضنامه گرفتیم. мирзо умари мирзо аҳмад соли 39 аст ки дар театри масака ва мусиқӣ ба номи камоли хуҷандӣ кор мекунад ва боре нашудааст ки ба коргоҳ дер ояд. ӯ дар зиёда аз 200 намоишнома нақш бозидааст ва имрӯз низ бо рағбати зиёд ба театр меояд. дер кардану ба кор наомадан ин хоси ман нест ва виҷдони ман тоқат намекунад, зеро театр ин як корест ки сарҷамъона, агар як нафар набошад, агар дигар ҳунармандҳо интизор мешаванд, кор пеш намеравад. ба кор гӯё ки бесабаб наомдагӣ рӯз надорам ва шояд ин тарбияи устодбузургони мо бошад ки вақте ки мо ба театр вориди театр мешудем, онҳо аз мо ҷавонҳо ба вақт меомаданд. ҳар як нақш барои ҳунарманд мисли фарзандаш азиз аст. нақши дӯстдоштатаринам ки маро тамошобини пойтахт бо ҳамин нақш аз наздик шинос шуданд, ин нақши қори подшоҳ аз намоишномаи абдии хуҷандӣ дар таҳии коргардони бисёр маҳбуб машҳур барзу абдураззоқов мебошад. ҳунарманд актёрони ҷавонро тарбия мекунад ва шодравон Даврон Алиматовро дар кору зиндагӣ идеали худ медонад. имрӯз ҳунарманд ифтихор аз он дорад ки бо устодони хеле зиёде кору фаъолият намуда нозукиҳои саҳнаро аз онҳо омӯхтааст. бинобар андешаи мирзо умари мирзо аҳмад ҳар як намоиши саҳнавӣ тамошобини худро дорад. табақи тамошобинонро ҷудо намекунам, зеро ин аз репертуари театр вобаста аст. вақте ки намоишномаҳое ки бахшида ба ҳаёти ҷавонон мегузорем, албатта ҷавонҳо меоянд. вақте ки намоишномаҳое ҳастанд ки таърихӣ ба синни соли калонсолон вобаста, инро албатта ба назар мегирем. мисол гарчанде ки 40 сол муқаддам театри камоли хуҷандӣ дар таҳияи устод сайранбону исоева бо намоишноми Исёни Арӯсон бисёр маҳбубу машҳур гардида буд ва қариб дар ӯ девори театрро тамошобинон меканданд ва чандин маротиба худи тамошобинон хоҳиш намуданд ки ҳамун асари нав ба саҳна гузошта шавад, таҳия карда шавад. ва имрӯз Исёни Арӯсон, қалби зан ки ин вобаста ба ҳаёти имрӯзии мо вобаста аст ва ин мавзӯъ кӯҳна намешавад, албатта синни соли калонсолҳо меоянд, миёнсолҳо меоянд. намоишномаҳое ки оиди ҳаёти ҷавонон аст, ҷавонон меоянд. гарчанд имрӯз синнаш ба 60 наздик шудааст, аммо пириро ба гардан намегирад ва дар намоишномаҳое нақш меофарад ки хоси ҳунармандони ҷавон аст. шогирдонаш низ ин хусусияти ҳунармандро эҳтиром мекунанд. бо ҷавонон ҷавон ҳастанд, бо шахсиятҳои солор ҳастанд, бо кӯдакона рафтор мекунанд. умуман як нафаре ҳастанд ки хурду бузург дӯст медоранд. бисёр ҳам як инсони шохтабиат ҳастанд. дар ҳангоми тамрини намоишномаҳо, он лаҳзаҳое ки мо хаста мегардем, ягон луқмаи хурдакак мепартоянд ки ҳамаро сархуш месозанд. пеш аз ҳама устод мирзо умар мирзо ахмедовро ҳамчун шахсият эҳтиром менамоям, ҳамчун инсони комил ва баъд аз он ҳамчун ҳунарманди варзида. гумон мекунам ки дар театр, дар саҳнаи театр бисёр ҳам нақшҳои барҷастаро офаридаанд. давоми наздик 40 соли фаъолияти меҳнатӣ дар саҳнаи театр ба ҳунарманд муяссар гардидааст ки дар якчанд намоишномаву саҳнаҳо нақшҳои асосиро бозад. фаъолияти кории ҳунарманд мирзо умари мирзо аҳмад тасдиқгари он аст ки театр инсонро рӯҳан ҷавон нигоҳ медорад.